Салом, салом. Салом алейкум. Созе бародаро, амакаса хубе, саломатӣ хуба. Бародарҷоно, ози ами камтар занита, ози ами бародармон, касе ки мешиносад, такси пакси кор мекунад, ана мақсад медона худаш. Читон гуфтанем? Яду бародаро занг задан, ина ирам нақл дора. Ами каршеринг дигар нагирем, бачаҳо. Ай ҳамат хоҳиш. Каршеринг нагирем. Мақсад яду бародаро каршеринг гирифта, задиан мошина 500-600 ҳазор пурсида ай бародаро барои мошина задагишон. Аз шумо ҳама хоҳиш мекунем, ҳами каршеринг нагирем. Кадоме чи саволо дора оиди такси, тон дидем ки кияй, мақсад на як бор дигар нишон метаҳам. И оиди ҳами таксистои Москва Михаил ном дора, канали хича дора. Дуроен дар каналаш подписаться кунем. Мих-Мих ном дора. Мих-Миха чӣ кораш мекунам? Мақсад кадоме чи саволе дора, чи мушкиле доре нашуд ҳами такси, метавонен алоқада бироен, нависен мара. Мақсад ҳамин дар кор бошатона, мега ман хизмати халқи шумода тайёрум, мега. Равон кардам, занг назадем. Ака, номеро ма равон кардам, занг назадем. Бародарҷон, охи ма да 500 та номер мебиям, ман наметавонам ҳамаи шумода занг зада. Салом алейкум, Коля бародар, Коля ба пеш. Чо кади, акаи шерум? Ва алейкум ассалом. Шукри Худо, созем, хубем. Заблокир мекунем 12 али. Салом алейкум, бародар. Ва алейкум ассалом. Акай Коля, номерота бугу, срочно дар кор шуд. Мы сделаем ряд интеграций. WhatsApp фақат кор мекунад, +7 929 614 000. WhatsApp нависен ё голос рӯй кунем. Коми занг мезана, намебардорем. WhatsApp да занг задем, заблокирем. Пул қарз мега мехӯрем. Салом алейкум. Ака, хай, номерота гу. Инстаграм да ина Коля Таҷик менависем. И дать как раз свободу действовать водителю. Ози ман шуморо мегӯм. Ози Инстаграма нишон метем тона. Кадомида ки дар кунем, дар Инстаграмон нависен, тамом. Сити Мода, Яндекс Такси, Гет и так далее. Мы собираемся делать только, ну, с точки зрения marketplace. Вот, предлагать возможность людям пользоваться программным обеспечением, как бы сводить их. Дидем, ҳамин Инстаграма 4938 подписчик. Площадку, а не под видом информационной площадки создать. Коля Таҷикам занен, мебрура. Ке нижний подчёрк 0101 да ёки Коля Таҷик. Все время навязывают им какие-то определенные условия работы. Коля да ҷои бра. Вешивались комиссии. Анам бачаҳои Исор, салом, зинда бошем, бачаҳои Исор, гапто надорум. Я думаю, что за этим Худоҷон будущее. шумо ба Вот, за такими подходами. ананг номуса нигаҳ дорад ва бисёр кунад. Зинда бошӣ. Направлений, куда уже Зинда бошӣ, бра. Ака, обод бошен, ака, музыка. Подписаться фаромӯш накунем, шерои Аллоҳ. Подписаться, лайка фаромӯш кардагем бисёр. В любом случае, Ҳами я илоҷ мекардем, ҳами 100 000 мешавем. движемся в этом направлении, чтобы дать людям источник огня, вот, гораздо дешевле, Ака, бахшиш, я бори дига бугум. Чо кади, акай нарам? в среднем платят Видео ба айсар тамошо мекунем, 10 тысяч в месяц. мебинем мақсад. Вот. Номера гӯш мекунӣ, кадом да номер дар кора, видео айса тамошо кун, браҷон. Ман успеть намекунам, э бача. Ничего не будет терять, те же заработки у него. Шумо намедонам, чӣ хел фаҳмонам ина. За счет того, что это будет не процентное соотношение, это будет абонентская плата. На. Нависта, то есть чилка аст. Боз ман мода просто так ҳам хаме нависам. А охир да ака кора буд накардӣ, дар комментариҳои ютуб ахи гапҳои лишний мезанам, чӣ дар кора? Ҳамин инстаграм да нависен Коля Таҷик, иншааллоҳ номер дар кора, мушкилита навис, номера мезанем. Чё кади ака на? Ну, у нас стоит задача, понимаете, смотрите, прежде всего, когда я начал Акаҷон, 200 000 мона кидать кардем. Ки кидать када? Лайка зед накарди, бародарҷоно. Как мулов, и заставили на хозяина, хотя мы всегда были свободны. Муҳаммад Бобоназаров, гап нест, браҷон. Которые, ну, это специфическая Меҳроб Камолов, зинда бош, Меҳроб. Ну, как бы, сколько, как говорится, Ака ты музыка. поработал, столько ты и заработал. Худо худаш нигоҳ куна, омин. Водители такси, они всегда были свободны. Но я сейчас стремлюсь к тому, чтобы создать, дать им возможность вот как раз водителям уходить от таких вот хозяев, да, и с гордо поднятой головой. Ака И любой поэтому, чтобы зодушка, хозяева потом, любой ну, каким-то чахчах. Образом их заманивали к себе, да, Народ предлагали мия, лучшие любой условия. шамешка, Сейчас гап надо, никто не предлагает никаких условий, сейчас тебе навязывают условия. Вот, то есть моя задача как Бародар. Раз в моей работе заключается в Ҳамин том, одаме чтобы ки людям мебинен и дать возможность вот этой свободы. Оиди таксиве мақсад Не канали знаю, хича насколько это дорад. у меня получится, но во всяком случае, Мақсад да, коми такси кор мекунад, бачаҳои хидмон коми мехоҳам, мақсад ну, как бы, я считаю, ягон что есть уже чи положительные пул саёқи такси подключать, чӣ кор кунад, ҳама оиди такси любой савол, мақсад, метавонед нависен инстаграмда. Ҳамин кати мисол любой кора буд мекунад, иншааллоҳ. Аввалаш Худованд. Оиди такси, ака, хуби, тенҷи, шукри Аллоҳ, мешава, раҳмат, бародар. Салом, чо кади, ака? 43 лайк айба айма, бародар Коля. Вот, Зинда бош. Ҳамин лайка шумо зер кунед, дига бародаронам медурам, мебинам, мақсад ҳозир чақчақ Я чӣ уверен, дорад. что исходя от независимости этой площадки, Собрание можно как раз ӯзи ба онлайн ҳамура чақчақ кайста, мақсад аз чақчақ карда шавад. Любой чӣ саволе дорем, метиҳем, ма мегумша, гап мезанем, саволои шуморо, мақсад, ответ метиҳам. Мы понимаем прекрасно, что Акаҷон, Худо нигаҳбонат бошад. Салом, салом, салом ҳамаи бародарон да, салом алайкум. Ака, проблемаи мана ҳал кард, ҳазор раҳмат. Гап нест, Муҳаммадҷон, брат. Кепкаи Тойота, ғам набошад, брачка. Гап нест, ака, зинда бошед. Бародар Коля, ака, омада кор ёфтӣ? Те люди, которые Ай. Ну, хотят заработать на этом, не более. Ма ягон корхона надорум, брат. Следующий Чӣ кор карда метавонӣ? Я делаю полезные какие-то вещи, вот, и благодаря тем полезным Бародар вещам, Коля, ака, которые омада я кор. Делаю, я зарабатываю. Я не хочу, Салом чтобы было алейкум. наоборот, чтобы мой Зинда заработок, бош, акай Коля. делал какие-то якобы полезные вещи, Саломат которые бош. полезны только мне. Салом Вот, потому алейкум, что, Коля. ну, как бы Ака, ма туда гап монетизация, надорум, молодец. выстраивается так гораздо Ширинбек, правильнее, гап то есть надорум, мам ты, туда, ну, брат. ты чувствуешь эти деньги, что ты заработал. Не украл там и так далее. Вот, мой подход. Ҳами подписаться ро фаромӯш накунед. Як илоҷ мекардем, ҳами 100 000 да мехест. Ака, ма туда гап надорум, молодец. Коля, без регистрация мешавад теҷа рафта рада, проблема намешавад? Раволи маҳкама ку, чӣ хела, ака, ту меритам? Каси гражданство дора, ба ё метавонам фақат, а ҳар кас наметавонам, мақсад. Салому алайкум. Ва алайкум ассалом, ва алайкум ассалом. Кадоме дар канали Михмих ягон савол дора, бидурен айноми канали Коля Таҷик, дар канали Михмих подписаться кунен, нависен ша, мақсад, по-братски, ки барои чӣ ки худаш мара даъват кард, гуфт: «Любой тоҷики шумода ман ба хотири худат хизмат мекунам», мега. Ана. Оиди такси. Хай таксистои худмонам бисёрам бачаҳои худмонам. И хубае ку мисол ҳами дастгирӣ кина, хизмат кина барои бачаҳои худмон. Ман фикр мекунам ки хубае. Не ки аввал канали маро подписаться кунем. То 100 000 ҷамъ нашавем, дигар видеои хали сокини намебурад бачаҳо. Видеое ки шумо мехоҳед, хали намебурад дигар. Салом алайкум, ака як фирма ки ман кор кардистам ва ин ҷони фирма корхонас ай скриват мекунам. Бародарҷоно, ай сабабе ки мо успед намекунем, иншааллоҳ кӯшиш кардастем ҳамин роҳи ҳамин мушкилия ягон хел дигар ҳал кардан дар кора. И хел нашидест, успед накардистем просто. Як рӯз 200-та 200-та звонок, ина нав ба худо қасам ужин омадем, оле ужин обед омадем, оле обед накардем. Салом алайкум, салом бародарои нав дуромадагиё. Як бор дигар салом алайк. Худоро дӯст медорам ба хотири ҳамчун ака дӯст медорам. Абдиева Марҷона, зинда бош хоҳари азиз. Слово кому дали? Аллоҳ нигаҳбонат бошад. Ну, у нас, как бы, смотрите, у нас сейчас... Салом ба ҳама дӯстони ман, салом бародари ман, бародари тоҷик. Бародари тоҷик, баъди ҳамаи эфири ман мада як бор занг зан, брат. Ҳама каса лайка буҷиқем, пешакӣ раҳмат дӯстон. Зинда боши бародари тоҷик. Бародари тоҷик мешиноси ҳамин одамо? Приложении клиенты будут видеть этих водителей, которые, ну, минимум они состоят в ассоциации. Вот. Ягон 5000 рубл 10 нафар мондага нарудеста. Ну, человек, который действительно ин ҳам байнами гапи ҳами хидат браҷон, дига ин ҳами кори нави буд намекунем. Нами одамое ки суми кам кардӣ занг мезанам, буд намекунем ба инами гапи хида. Ё ки хита заблокировать мекунем, ҳамҷа 10 фид мекунем. Чӣ кунем ака? Алишер Курбонов. Акаҷон, салом алайкум, сози тинҷи, шукри Аллоҳ мешавад, соз хуб, худо ба шукр бачаёча. Лайка гирифти, ай бачаҳои. Но он это будет знать. Город Можайск, зинда бошем бародарои город Можайск. 100 000 лайка қаб. РФ метавона ба мошини теҷорат. Граждани РФ метавона о загранпаспорт дошта боша, лекин ҳатман загранпаспорт. Брат, бой чӣ шуд? Бой иншааллоҳ мешава. Сабр, сабр, сабр. Бой аниқ мешава, серьёзный. Ҳамин рӯз бояд гап зананд, чӣ гап шуд, чӣ гап шуд, рости гап худам намедонам. Вай пайдо шуд, спонсори бой пайдо шуд, 5 миллион метр мега. Оли шахчақ мекунем иншааллоҳ. 500 000 бахшиш агани шуд Аллоҳ. Барои чӣ ки 500 нависта, 5000 нависта, як бор худат бидроби. Иячкарета шинохтум, ай ман ашки харидаги буда. Эй сағирату дайла гуми. Салом алайкум, зинда бошӣ гуфти худо. Зинда бошӣ брат, зинда. Илтимос ака, ай мора хон ака, илтимос. Исроилҷон, ай ҳамат ҳами успед кардистам, хондистам бачаоча. Дастгирӣ кун, фақат дастгирӣ, фақат дастгирӣ. Охи я ма худам тоқаем, дастгирӣ мекунем бародарҷон, мекунем, ай дастмон омадагӣ шале ки шумо дастгирӣ намекунем. Я илтимос кардем ки ҳамин 100 000 подписчик шава ақаллан. Исроилҷон, чӣ гап дорӣ? Тезтар бинавис, мехонем, дастгирӣ кунем фақат. Гап нест, салом алайкум. Сурат шадид кайф кард. Ин 50 000 гуфта, ҳазори 5000 не. Фаҳмидем, фаҳмидем. Салом бачаҳои Калуга. Зинда бошем, бародарои Калуга. Михмих чӣ мега? Михмих мега, ки дар канали Михмих подписаться кунед. Подписаться кунед, любой мушкиле ки ҳами такси кати ҳаста, мега, мақсад ҳой гӯен, мерем, мега. Кадоме ки мисол мушкилӣ дора, ягон худо нишонат. Брат, давай, у нас так не принято. Кадоме мақсад ягон мушкилӣ дора, чисто барои такси мардак решать мекунад. Чисто такси, проблемаи таксигӣ дора. Комидам ҳамин канал дар кора, мақсад мада нависем любое время ба чизи таксиам. РВП дода метонем? РВП не, братҷон, мо РВП, паспорт бас кардем. Аввал мекардем, ҳозир бас кардем. Аммо Хуршед лавка рекламаку бозӣ карда, мардума гирифта рафта. Ака, агар имконият бошад, дар ватсап гап занем. Короче, як кор кардем, 10 нафар. Иншааллоҳ, ватсап да нависем, Инстаграм Коля Таҷик менависем. Инстаграм да ма номери ватсапам метиҳем, бачаҳо. А бача, лайка биза, 129 так лайк. Салом алейкум, салом, салом. Ҳамин Исроил додара кофтаистам, намеём. Ака, нагуфтед, як корхона ба кор кардистем, номи офисиона намегӯянд, скрывать кунед. Охи, ман маънаи гапи хита намефаҳмам, меробра. Ака, нагуфтед, як корхона ба кор кардистам, номи офисиона намегӯянд, скрывать кардистам. Чӣ маъне дора ҳамин гапи худет? Ман ба худо як психи девона шудам. Кадоме ки ҳамин қати халқи худмо кор мекунад, блогерӣ, ба худо қасам, хушбаҳоли ҳаваё. Як минут тамошо кунем. Бачаи очам, салому алейкум, дар эфир шиштагим. Давай, дуро, эфир ютуб даштагим. Чё ты ничего не заказал? Заказывал. Сейчас, подожди, не закончилось. А что, не закончится? Ни хрена себе, так долго. Салом алейкум, салом. Сози, родной, зинда боши, Коля, зинда боши, братишка. Карими. Салом, Комилҷон, сози, бачаҷон, ман аятам. Аем, салом алейкум. Удалить накун. Удалить накун. Коля, кадом тараф будаем? Салом ҳамада, зинда бошем. Тага, аймара бихон, илтимос. Ина хондум. Это будет как бы доступно людям, они Салом. могут это видеть. Салом ба ҳама бародарои аҳли ислом. Зинда бошем, бародарҷоно. Мих мих кати. Там вплоть до Чо фотографий. кардисти? Как Чо мекунӣ? Чой мехӯрем. Мардак ба мардак чой менӯша, бародар. Чо Да. кардӣ, ака? Да. Москва дай, Коля? Бале, бародар, ози Москва омадем. Имрӯз як кора буд кардем, иншаллоҳ. Бо мехезем, мерем бега. Владимир. Бой каяй, брат, айждата як чишидем, бро, панҷ. Беги охи, тигр. Ну, Панҷа гирим, могу точно подписчиком сказать, ба что худо это дига хел значит, бар что ташкили ва аз человек бин точно мекунтона. из того, что знает. Ана хай бахтон мебинем, панҷа чӣ кор мекунем, панҷа лах лах мекунем қатъиян, бародарҷону. Да. Иншааллоҳ. Ну, я Бой понимаю, чишид, бой прекрасно, мешава. люди, которые Бой обладают ҳамин такими знаниями, организаторо як работают. маслиҳатошона кунам, баъд ман маслиҳатҳои хидма кунам, иншааллоҳ, мебинем бо. Вот. Барои Ну, чӣ ки ман понятно, иҷа гап что занам мы бояд запросим статистику. конкретно. Вот, и Ягон компьютер блед ба. вот компания Э, безорум кади қати ҳамин гапо дака. прямо можно посмотреть. Вот, если у человека примерно 50% Аям, куҷо шидед, аим? водитель. Вот. Салом алейкум аз номи бачаҳои Ваҳдат. Зинда бошем, бародарои Ваҳдат. Ака, бой барои хайпа ё серьёзно? Валлоҳ қасам, бой барои хайп нест. Валлоҳ гуфту, ман дурӯғ гап намезанам. Бой барои хайп хайп нест. Шумо кайф кардист. Мардак 5 миллион метрад хайп. Ҳаму Хуршед лай як реклама мекардем, реп карда гирехт. Хай, билет нахарен охи, ман мегум, мара гап назанен нашуд конкурс. Ман уже даҳанам дард кард ай ҳамин конкурс гуфтанам. Панҷа гирифти, як конкурс згарон, ака. Ин ҳамин подписчико ку намедонем гапи кадомит кати кор кунем охи, баъд гапи хидмо кати кунем, бо шумо да маъқул намешавад. Мақсад ятад меги, ман лично мегум, конкурс ҳаром. Лично ман мегум, ҳози ман агар конкурс кунам, мардум девона меша, фаҳмидӣ? Бари аввал ман ин корра намекунам, брат. Конкурса ҳаётишда намекунем. Аввалаш худованда ҳаётишда. Як турк 150 000 надода 3 моҳа корира. Ҷоша медонӣ, турка? Бародаро, лайка зер кунем, то дига бародаронам будура. 100 кас бениҳоят камем, то 500, то 1000, то 2000 одам медаромад эфиримада. Братчика, барои чи шуморо Коля мегӯям? Зардинаем барои ҳамин. Бардар, аз шумоён илтимос, канали мо дастгирӣ кунед. Спонсорро пайдо шавен охи, каналотонро дастгирӣ кунед, спонсорӣ кунед. Ҳамҷа спонсоре бояд навист, агар суперчат кати нависен, кадоми гапи важ надорем. Як Доғистон 400 000 қарз дорад, 3 сол шуд. Чӣ хел телефон кунам шумода? Бародарҷон, инстаграмда навис, иншаалло. Ҷои доғистонира донӣ, мерем ба саршан. Ҷоша донӣ, агар надонӣ, намерем. Любой ҷои, любой касе ки ҷоша дона, баъд алоқада бурояд, просто так не. Брат, свой номер отправь. Юлдаш Каримов, Юлдаш Каримов, брат, инстаграм только напиши Коля Таджик. Вот я показал, еще покажу. Вот еще покажу свой инстаграм, чтобы вы не искали долго. Вот я в инстаграме, как написано, как выглядит, все посмотрите. Вот напишите Коля Таджик, инстаграм выйдет 4938 подписчиков, ну больше 4500 даже, больше. Вот. Вот фото как выглядит и сколько подписчиков. Зинда бошед. Салом алейк, бародар, айноми бачаҳои Ваҳдат бигир лайка. Зинда бошем, бачаҳои Ваҳдат, гап надорум, подписчикои ман бисёр, ай бародарои Ваҳдат, ай бародарои клуб бисёр ай подписчиком. Хай, Ҳисор ҳамаш подписаться карда омада. Як дастгирӣ кунем, илтимос. Як нахожусь. Юлдашев, Не-не-не, тут на, напиши, родной, в инстаграме напиши. Я сейчас скажу, я потом опять не могу успевать. Сейчас посмотри сам, чтобы ты не обидел, брат. Ты узбек, наверное, или киргиз, не знаю. Я тебе лично ради тебе покажу. Ты сам будешь в шоке, сколько этот смс я не успеваю, родной. Система, что МАДИ, эти тоже товарищи не облачены там каких-то возможностей юридических. Сами посмотрите. Понимаете, плясать под эту дудку. Железным кулаком иногда нужно наводить порядок. Если, например, не готовы... Железный кулаком. Всегда нужен железный кулаком. Коля, чё кади, снад. Чешет будет. Вот. И заставлять Юлдашев, людей ты видишь, соблюдать сколько смс? Этому придерживаются рамки вещей. К сожалению, у нас просто... Я не успеваю, брат. Вот. Я вообще не Но успеваю. это не должно быть так. Ты сегодня кулаком ударил, а завтра Что будет с закрыл на все тобой? глаза. Так не должно быть. Если взяли, запустили эту систему, будьте любезны, сделайте так, чтобы действительно она Он вчера работала. Амидзода. Сегодня люди Бардар тоҷик заблокировать нак, брат, удалить нак, шери Аллоҳ, мон ма хонам шуна. Он даже аккурат ҳам кунам. чтобы они ушли. Собственно, это происходило первые, наверное, там, недели. Мо едине худо метарсем, ай ҳақорати ёму чӣ тарсем? Но только они отпустили. Номерои хатарои кунра. Ина номером ина. Ина дидести ҳоли мара. Ман намедонам кадомша хонам, кадомша успеть кунам дар як рӯз ина. Брато, ягон чизи дурӯғ нест, мақсад худтон ба ду чиштон дидестем. Чӣ хеле ина. Ҳам ҳоли буд дальше поёнша нафуромадем ина. Салом ай Грозный, акай Коля. Абубакр, зинда бошӣ. Салом алайкум. Бародари дар Грозный будаги. Я приветствую тебе, Коля Таджик. Держать я с тобой, Миша Таджик, везде. Музафар, зинда бошӣ, брат. Гап нест, Миша Таджик. Акай Коля, ма ай Ҳисорум. Номерота роӣ кун. Агар ам ҷиянам бошӣ, бародар, фарқ надора, ай Ҳисори бародари аҳли ислом. Инҷа ҷа ягон чи нест, ки та ҳисори ту да номер метем, вай клубай вай да номер наметем, брат. Мақсад Инстаграм да будроин, ҳазор бор мегум, нависен, иншаалло по возможности отвеча мегирем. Смотри, Наташа, хочу тебе сказать следующее. Вот смотри. Ина Инстаграм. Нет ограничений. Кадоме ки мехоҳа ёвама ина данг менависем, ина прямой номеромо менависем Инстаграмда. Кадоме ки мехоҳа он гап дора. Бой чӣ шуд? Бой меша, сабри шумо дар кора фақат. Подписаться просто фаромӯш кардаге, бародаро, видео поделиться накардистен. Видеои мощный дига намебурояд то 100 000 подписчик нашава шероина. Короче, ки на самом деле мо ҳам рисковать кардистем, мо ҳам хизмат кардистем, минат нашава. Результат нол ай бачо. Кори основной ма ҳамин кора, ма дига ягон кори чӣ накардистем, мақсад чисто хизмати халқ даем. Шумо бояд маро дастгирӣ кунед. Ҳозир ду духтари кунили чамонанд, ҳама амунҷа подписаться мекунанд. Коля, ба пеш, бародар. Памир, зинда бошӣ, бачаоча. Шайтан единственный. Ака, ака, бародари тоҷик нак мегуму далид ака, чӯбай хали касти акаҷон. Бародар, аз шумоён илтимос, канали мо ҳам дастгирӣ кунед. Ҳами бахшиш, гап нест. О мегум, Инстаграм надорум. Хай ба дар Худованд нигаҳбону дӯст. Абубакрҷон, ҳами Инстаграм скачать карданаш 3 минута скачать мекунӣ, ая меёвӣ, менависӣ номерота. Мақсад мо менависем, гапота менависем, ма отвеча метем та. Бахшиш, о мегум ма. Акай Коля, номерот ай чо ёбем? Номеро ай Инстаграм. Единый Инстаграм да менависем, бачаоча. Ай Инстаграм номерора мегирем. Коля Таджик. Я тебя прекрасно понимаю, Наташа, ты как бы, ну ты хорошо вот говоришь в этом плане. Смотри, да я понимаю это, но смотри, еще раз, есть негласное соглашение. Саломат боши, зинда боши, бародар. Прокуратуры по этим вопросам. Ина Инстаграма дидем. Вторая инстанция. Бародарҷоно, мақсад нишонтон додам, ки чанд Это как эстафета, не каждый лайка, лайка шатакати, чойникати, Вот. калиткати, любойчкати зане ина. Коля Таджик дар хизмати шумо. Когда проводят административную проверку МАДИ, Ира подписчик подарка оварда. Гапш надорум, зинда боша. Худованд умри дароз. И бародаро ҳичам нестаю, лекин ма бояд ганда қадр кардам да ҳама одамо барои худам, ки ҳар кас ҳамин корро наметавонад кардан. Коля Таджик. Информацию из центра ЦУД и проверяет. Акай Коля, Миха, салом гӯ ай номи тоҷико. Ҳозир совещание онлайн кати да совещание шитагиай ба телефон. Иншалло, ҳозир саволотонда ҷавоб метавад. Кадоме чи саволе дора оиди таксӣ, ҷавоб метавад қатъан, иншалло савол ҷавоб метавад. Мо ҳамин ният кати омадем. Ки вайше маҷлис файруд карданаса онлайн дуромад дари телефонаш ҳозир гап задиста. Салом айра ба пеш, шери нар, зинда бош, шери Аллоҳ. Бародарон, аз шумоён илтимос, маро ҳам як дастгирӣ карда. Они всю эту Ака, информацию номерро подают бигӣ, центру. занг Можно бизан. посмотреть, где он в этот момент был, в каком заказе и так далее. Если человек был на заказе, Салом алейкум, Коля, брат, понимаете, лайк не проходил ка этот момент реально шатта зада мондум. ему просто Эй, говорят, гапат «До свидания». надорум, шери Ему Алло. просто говорят, Шата что кати вот, лайка занем. вам ММА, ММА, штраф, салом идите алейкум. Чӣ доказывайте гапай суд, бо? что это нет. Всё. И это работает. Я просто не раз уже Панҷ слышал одам от людей, даромада они говорят, обуна. слушай, мне штраф выписали, сказали, что мне надо подать. И это не один мне человек уже такое сказал. То есть они видят... Да, давай. Аем куҷош так дига алоқадам набуромад аем. Умри падаримонам дуруст кунад. Сейрзани бад гузашта. Салому алайкум раҳматуллоҳи ва баракоту. Ну, пусть, Брат, если они аз ғарм. Ай алайҷуне зинда бошала. Я не знаю, как бы, может быть, у вас там Рома, другие какие-то моменты. Но вот мне акай не Коля раз бародар зинда утверждали, бошӣ. что факт того, Бой что машина, бой чӣ шуд? не находится там где-то на Ҳами севере, где-то, да, 80 мы не 100 видим. кас ҳамин савола метавад як рӯзда. Они просто Бой сидят, мешава бародаро. мы считаем, что он Бой ҳатман мешава. Фақат шумо сабр кунед, все хеле вопросы как бы хеле резки намешава охи ягон бой. Ҳамин рӯз гуфти пага шава мисол. Ну, ну, как бы Акай не Коля он должен бародар доказывать, зинда что бошӣ. Бо чӣ шуд? Агар имконият боша накунед, просто хуб мешава. Бародарҷон, лайк ҳамон Я понимаю, люди должны лайк намонда доказать, что нанавис. Лайк ҳамон ба на. в этой ситуации. Эй, Шерина. Виноваты, ну, Салом бародар, ну, лайка честно, бигӣ. смотри, вот я Шеринари еще раз, зинда бошӣ. Наташа, хочу просто сказать Салом следующее, акай Коля, что ва у алейкум всех есть ассалом. определенные козырные карты. Салом Коля, бигӣ Нормально. лайк ай Вот, но кони только будум. не у профсообщества. Ҳамин Асад Профсообщество Асад всегда бародар дина катимон буд ава И, ҳамин вот қазанг я задум тебе еще телефона раз наем говорю, бардора. если Да ҳамин ҷо у боша бардор телефон есть баъд какой-то железный баъди кулак, эфир. который стучит, блин, Ака лайка як решает шапалоқ вопросы, задам. я за это Муш всегда. кати занам Мне нашава не бара важно, лайк. как он называется. Бародаро Ты лайк за, ничего, муш кати я занем, за. муш кати. Вот, но как мы видим, но проблема, знаешь, в чем заключается? Таҷикистон ба пеш конечно. ID, представляешь, как бы люди элементарно хотят получить IP, не ID, IP хотят получить элементарно. Салам сейчас алейкум. Все вот эти компании, которые проводят Акай Коля тенҷи шукри Аллоҳ ва алайкум ассалом. Созе бародарҷон омад хона зинда бошед. Худованд дастам дарда надорад. Технически Эй, сагарам ячи бисёр гам мезадад леки. Я думаю, что закон сейчас к этому подготовят. Так же, как по телемедицине. Все они Зури говорят, Ахмад. она пока еще в данный момент... Инамда хам мешинасем хитон омад. Но её уже Канали используют. Михаил И те же самые мадии Мих-Мих канал дора. воспринимают нормально. Оиди мади, оиди такси, любой савол, любой чи. Мақсад мебия қатам хизмат ча боша мекунад. Ба хотири ман иншааллоҳ дастгирӣ мекунам. Любой вақт тоҷикои худмона дастгирӣ мекунам. Ака нашоти правои тоҷикиро мекунам перс. Опять же, еще раз... Ҳамин савола баъдтар те Узаконить это, ну, 100%. Яндекс кор кунем. Как бы от того, что Ато новый Султон. пиар, вот, Саволи зур додӣ. уже идет же разговор, что Ҳамин савола ҳози ҳамин гапша бас кина. Ҳоли иншааллоҳ чанд саволе доред, саволотонро баъд нависе вақте ки ай маҷлис тамом шуд. Маҷлиси онлайн дошта гавзем. Яндекс кор кунем. Я с тобой соглашусь. Бой да победа айхта иншааллоҳ ба пеш. Иншааллоҳ бачавча. Эй брат, амара нахони. Брат, ай тира мехонам номери тира ма чӣ кор кунам? Инстаграм да ба тоҷикӣ гуфтистам нависем. Инстаграм Коля Таджик. Ну так а, вот Иншаллах, смотри, вот, отвечу, мы чтобы говорим, мы а чё сейчас лучше? как бы не взялись бы делать, все равно это потребуется. А как, время. люди Я, эти, я даже тебе говорю по поводу той же самой интеграции, я сказал полгода, может Не, быть, там даже бародар будет ҷон, год. ключ беҳад бисёр Неизвестно. одамо Это дадо. очень долгий процесс, как бы ты Какая работаешь таджик, постоянно с таджики. новым, тебе никто не приносит и не говорит тебе, вот тебе грабли работают. Такая, Нет, я эти грабли играю. должен сделать сам сначала, а потом уже работать. И если ты не умеешь, как бы, например, Агар в тоқи жизни анавая гирмоз бинда. определенные формулы, Эй, то анавая ты тоқша диди? просто экспериментируешь постоянно. Тесты проводишь и так далее. Вот, поэтому это все равно занимает определенное время. Даже вот то, что мы сейчас обсуждаем, тот же самый СРО, если мы сейчас за него вот, беремся, давайте сделаем закон СРО, Салом алейкум. Это опять же период, это время. Бародарҷон, ҳамаи мо ки дар шидагем, ҳами тоҷикои мо 70-80% қариб як рӯз да 100 кас алоқа мебурад. Лайкотон суста, бачаҳо, ча дигар одам кам дуромадаст. Я не могу тебе на это ответить сейчас никак. Салом, сози ма бара. Мы ждем, мы нет. Ака Баҳром, зинда бошӣ. Бале, ака, шинохтам. Аллоҳ нигаҳбонат бошад. Мы сейчас ждем Комрон Малом интеграции. Ай Платина, сози хуби. Сейчас мы ее закончим. Вот нам сейчас пообещали тестирование сегодня. Зинда бошӣ, бародарҷон. Инстаграм да коми призаган номерора додагем, успед намекунем. Ҳолам видеоро агар бидорен, коми аввалаш набад, внимательно тамошо кунед. Ман нишон додагем чанд одамо фақат дар як имо успед намекунем, мегӯм, шумо бовар намекунед. Ака Коля, ман студентам дар Германия, проблемаҳои иҷарам ҳал мекунӣ, ака? Ҳо, Германия ҳал мекунем, бародар. Вот, ну, я знаю, что я могу к вам обратиться, как бы. Чӣ проблема дорӣ? Инстаграм да навис. Коля Таҷик нависен. 4938 подписчик дорум. Салом алейкум, бародар. Аймо я 300 ҳазор мондага думош. Ҳамин ҷада ҳамхели гапҳоро нагӯем. Ҳазор бор чӣ хел мардуми намефаҳмидаге мо. Э мардум, мегӯм, ки ҳамин ҷада нагӯем, иншааллоҳ мекунем, тамом. Ака Шеринари тоҷик ба пеш душманта. Эм ҳақорат нак, шери Аллоҳ, ҳақорат. Инҷа ҷои мардакое. Оз ман нишон метиҳем, ки чанд фоиз аудитория омада мардака шери нар. Ҳозир хитон мебинем. И чанд сум ютуб мада метиҳа ҳар моҳ, мисол ҳар хела ҳар моҳ. И якум блогере, ки ба фикрам аниқша, точнаша гуфтиста. В ближайшее время не готов. Ина, бародарҷоно, кадомида ки интересная, $694 ютуб мета. Касе чизе мегӯяд, эй хеле ӯ хеле, ман ягон чиз секрет надорум, барои чӣ ки ягон кас пули мая гирифтаам наметавонам. Чизе ки аймай ва аймай, чизе ки айман нест ва айман намешавад. Ин ҳами 88 000 подписчик, 663 дигар нахо, ки ҳами 12 000 чия мардами. Я дастгирӣ дигар кунем, шербачаҳо, иншааллоҳ, иншааллоҳ. Аввалаш Худованд чиза мегирем, чӣ мегӯям, кнопкара, кнопкара бибинем, ки чанд фоиз мардака аудитория омада. Эй мардам, ҳама нарои аудитория дадем. Хитон бихонед: 96 фоизи як, 96,1% мужчина на мужчины, на женщина. Хитон дидистен, 3%. Мақсад иҷа ҷои нароя, иҷа ҷои ҳақорат нест. Мо барои чӣ хостум, ман мефаҳмонам. Мусафиди падар чӣ хела, худо ба шукр, ҳамун пешвои шумо дар кубра Тоҷикистон. Мусафиди падар мега, як бор дига видео мебурорӣ, тамом, хона набиё дига. Магар ма карта монем, бе хона харем да ҳаминҷада. Ака, ош шава, худо инда зиёд тиятон. Зинда боша. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракотуҳ. Ака Коля шери нари, зинда бошӣ, бачаҳои очам. На мо ҳам ҷура эфира сар додем. организации создать что-то. Иам ҳамин гапга пасар кард, маҷлиси ман гуфтам, ки хизмати худмона, мисол, бачаҳои худмон бисёраш навли. Саволи хуб дод я бародар, ки ҳамин правои тоҷикати ягон мешава охи, ки мақсад чӣ мегӯянд, ӯй мешава, дигар мардуми моам кор карда тона ё ки намешава ҳамин кор вообще. Ҳамира хост фаҳмам, бародар, иншалло мегем. Як шероина гарани дастгиритон гарани сис шуда, намедонам чӣ хатоӣ кардем. Ҷузай Аллоҳ ягон банда бехатогӣ намешавад. Мақсад, ягон хатогиам ки шуд, айн тарафи ман аввал бахшиш мепурсам. Дуюм, метавонед шумо нависем комментария мада, ки акай, нами корот хатоя. Мисол, мехонем дар ҳами Ютуб количествое ки хато боша, мо иншааллоҳ ай хатогӣ мо хафагиам намешавем, ай каси моро хатогимона гап зана, мо хирсанд мешавем. Я очень хочу, чтобы меня воспринимали не как человека. Не, одам мана динам нависта, ки гӯшки чихта, коля пистолет мегири. Рӯз бине чӣ кор кардам. Ирӯз ба хотири ҳавай рафтам, ина коля овардам, падар кардам, ина пистолет. Похоже немножко. Коля пистолет. Мы приходим постоянно, ну, соглашаемся с тем, Саломат что бошед. Я их не заставляю. Вот, мы как бы в любом случае обсуждаем, там, собрание проводили несколько раз. Хеле Как бы люди все равно понимают прекрасно, что вот это, вот это направление правильно. У нас был вопрос, например, подавать в прокуратуру жалобу на Мадиеву. Бозидори чӣ дорӣ? Исходя из того, что вот это есть. Не, худо нишонат ша. Ҳамин одама бишиносен агар, барои бародарои нав даромадагӣ мефаҳмонам, кия одам. О том, что это незаконно. Вот. И мы написали в прокуратуру. Мы принимали решение, писать И одам или не писать. Оиди ҳамин калони таксиҳо, мақсад, оид ба ҳамин таксистоя, кадоме ки чӣ саволе дора, кадоме ки ҳамида мехоҳад қатъи ҳами гап зана, иншааллоҳ вомехӯрем қатиш. Инстаграм наёфтем, бародарам. Барои одамое ки инстаграма намеёвам, мегӯянд, ман намедонам, мара як минута меёванд. Ина бибин, бо як бор дигар инстаграма, бародарам, инами инстаграми мая. Если по закону Ака, мая ютуб канал харидам, 17 000 подписчик дорум, неки намефаҳмам. Марда гори, ака, ёрдам метавонӣ, чихе ютубда навигарӣ кунем? Ютубда навигарӣ кунем, инстаграм да ина дидеси, ина к нижний подчёрк 01, инаи болоро дидем, 0101010 занем, сразу ҳамини хидо мебура ина. То есть мы не стесняемся по этим вопросам. И мы в дальнейшем не собираемся. Я готов, там, департамент, Ну, 4938 подписчик. Вот, но если они будут находить золотую середину, я не собираюсь канал алиш кунем, Амир. У которых там крутые возможности. Ну и хрен. Инами инстаграм ай, бародаро. Завтра они могут быть не крутые. Ситуация меняется все время, каждый день. И я тому же Дмитрию Валентиновичу сказал, я говорю: слушайте, хватает Салом алейкум. Водителей такси, вот, на дорогах, которые нарушают правила и так далее. Чего вы привязываетесь к индивидуальным предпринимателям? Инстаграм Оставьте их в покое. Дайте возможность людям спокойно Иншаллах. Работать. Они единственные Я на грузил сегодняшний день, кто несут ответственность. Як рӯз биё. Материальную. Больше никто на рынке. Баха Не Душанбе. самозанятые, Ава чада не анҷа яка партии. баха. У всех помоечные Инстаграм да эти навис все номерора конторки. мепартом та, брат. Только в ДТП попадет Иншалло человек, медем там, ягон не дай подобство бог, там, боша. инвалид и так Коля, далее. брат, нарин. Предпринимателю Занда можно боши прийти и тут. Спросить с него. Вот, имущество Инстаграм забрать. А у ссылка этих там что? на Так этот предприниматель платит налоги и так далее. Почему вы к нему привязались? Я ему сказал, я Ах, говорю, муҷирон вопросов дорам нет. гап нест, Инстаграм ссылка Вот майли я гап готов нест. Договориться с вами и с тем же самым Ака Мадиевым, бой и кам стать, мешавад. даже лезть к вам в ваше движение. Бой зимистон да Отстаньте иншалло от мешавад. предпринимателей. Хотя бы даже на Лаба. Базе вот, ассоциации. Вот у нас сейчас в основном Ва алейкум ассалом, против нести овоста да эфир монем, человек бародар. Ассоциации состоит, и все идут именно ИПшники приходят. Вот, я им сказал, говорю, Гап давайте за хотя бы бародарҷон в рамках гӯш шуд мекунем. ассоциации. Як бор дига салом алейкум. Вот, он ничего не стал на это Шукри отвечать. Аллоҳ, брат. Давайте, типа, с МАДИ встретимся. Да нафиг они мне вообще упали, МАДИ. Я понимаю прекрасно, что это будет бесполезная встреча. Алло. Принимает решение конкретно департамент транспорта или Ксутов. И... Вот, такие вот. И нам хози хайда на WhatsApp занзанем. То же самое. Я съездил там индивидуальный предприниматель. Чи проблема, братжон? В Московской области там вообще люди другие. Они нас и пустили к себе. Мы на храпом прям приехали. Они нам пропуска выписали, там даже настаивать сильно не пришлось. В течение 10 минут. Ака бахшиш, овоз не ставь, телефон там мекишам. Вышел представитель от... Я ака овозш вообще наомад. Ина боя бурдига Инстаграм. Кадоми савол дора да WhatsApp занг зана. WhatsApp 929 614 плюс 7 катинеки. Плюс 7 929 614 4 0. Ина барои бародарое ки мехостанд WhatsApp-и ма. Кадоме чи савол дора, чӣ гапе дора, ина занг зане. Овозшане ки мемонем, пешакӣ мегум, овозша дар эфир мемонем. Фақат овозша, бе видео занг занен, овоза мемонем. Як чахчах кунем. Коля, брат, телта парто. Плюс 7 929 614 4 0. Инами Собир. Салом, ака, тема пулай занг за. Бародар, мо пула темаи пула якум бор надидестем, ки ти хали гап занӣ. Ама мо ҳеҷ кара занг намезанем. Барои чӣ ки успеть намекунем смсҳоя бихонем аввалаш. 2000 дар Красногорск. Фаҳмидӣ, акаҷон? Ана чӣ гуфтанем, ака? Мақсад бояд маро правильно фаҳмед. Кадоме ки WhatsApp да ина чӣ саволе дора, занг занем, марама чахчах мекунем. Худованд қувват бита, ака. Коля, братика, ҷо шидияму равайму. Праваи шумо ман нафаҳмидум, ака Ҷонибек. Чӣ хали праватон, ака? Ака, дар ки ҷои? Кӣ гап зад? Кӣ гап зада истодааст, ака? Канали Михмих агар донен, ина ҳами одам. Ина. Калони таксистоянд. Мақсад ёрдам мекунанд, ки таксистора ғам натиҳанд. Салом, аз куҷои Ҳисорӣ? Манам аз Ҳисор. Ай ҷигараш, Коля, ришсозӣ, Коля. Шукри Худо, ака. Ака, Москва даи бой чише? Бой кая? Бой меша, бачаҳо. Бой аниқ мешава. Ҳам бародаро ҳам розигишона ҳол гӯянд, ман мегӯм кай числаи бой мешава. Ша ман ҳал мекунам, ман мегӯм тона ки кай мешава. Агар бой конференсия да мебинем, пресс-конференсия мешава, бор дига дар Москва пресс-конференсия мешава. Баъди ҳамун пресс-конференсия шумо меге, ки дар ҳамун пресс-конференсия бой дар куҷо шава. Ва ё бисёри баъд илтимос кардистанд, ки дар Питер шава. Салом, ака, илтимос. Бародарҷон, ту номерои Тоҷикистона ё ки номерои куҷое? А бача, 10 бор гуфтум, WhatsApp да занг занед. Плюс 7 929 614 4 0. Я говорю как бы об этом человеке. Тарафҳои Люблино кай? Фарух занг зад. Ина я бародар занг зад. Гӯш кунед. Салом алейкум. Эфир даштагим, сози ҳамин ҷоҳои паа даҳани ту безе ба оли ягон гапи ҳаром мезанид. Сразу гуфтестам, да ки эфир даем. Мекашти, дам накун. Давай, давай. Я бародармон занг зад аз шаҳри Кӯлоб. Бародари қадрдон май, чандин солҳо шуд алоқа даем. Аминҷон ном дорад, бисёр инсони хуба. Як акаи дига дорем, Муҳаммад. Ина Муҳаммад акаам навистаем, она дар эфира чи, ака? Ҳам бевара қаб гир, ягон ҳила карда пула брати ма. Иншааллоҳ. Ина я бародар дига занг зад. Алло. Ассалому алайкум, ака. Ва алайкум ассалом, бародар. Хитон гӯш. Ака, сози хубе, натиҷе? Шукри Аллоҳ. Ака, ман аз чанд секунд гап мезанам, баса, барои ки вақтмон нагирам дар эфир. Овозота мондагем дар эфир, бачаоча. О, майли, барои хай дигаро боз занг занам. Ака, ҳамин хан бародароро я эълон кунед, дар ҳамин канали мо обуна шаванд, иншоалло моро мешем. Наворо арзо Тоҷикистон, иншоалло. Эй, сағира, дайла гум будаед. Каналта реклама кунӣ, зан задӣ. Инҷа ҷои инҷа бародаро мушкили ди махшаре доранд, ту канал реклама дорӣ, бачаоча. Шак мо агар мегам ки дил мекаша, по меро, ака, охи. Аба ҳам фақат тарафи ман меомадаед, а ҳамин дили мардум. Ака, ака, ҳамин О, бугу. Ох, чӣ чӣ таъриф кунам, намедонам. Рӯ таърифа, ака. Хайр, зинда боши, шери Аллоҳ. Вай ки мон дига бародаро занг зананд, мушкилия мардум бифаҳма, ки чӣ хел мушкили бисёра. Бо поделиться мекунем эфир, ака. Оя, панҷ 5000, 5000 парто, мардум блогер, дига блогерда рекламат мекунанд, тамом. Фаъол мешавем, иншоалло. Тамом, Аллоҳ нигаҳбонад, иншоаллоҳ дар алоқа даем. Дава мон дига бародаро занг зананд, мардум бифаҳма, ки чӣ хел мушкили мардум бисёра. Э, бародар, худо садрост кунад ба худо. Шерои кадоме ки мисол чӣ савол доред, чӣ хел кида чидаги, як бор занг занед голостона, то дига бародаро бибинанд. Мақсад хандао рави, хандао ҷо пайдо шуд. Лайк аз сис задестин, 1000-та лайк нашуда. Бояд ҳами ҳар як эфири мо дуромадаги 1000 лайк шава. Шерои нар, ина я бародар занг зад, гӯш кунед, внимательно ки боша. Лабай, бародарҷон, салому алайкум. Салому алайкум. Ва алайкум ассалом. Сози хубе? Шукри Алло, бра. Акаҷон, ами камтар проблема будам Москва да, гуфтум, кам тараф ода боше. Овозо дар эфир мондагием, ака, розӣ? 100%, ака, ягон чи набуд. Проблемата бугу, бародар. Чи, ака, короче, Москва да як ҷо кор кардагим, 65 000 мондаги, авая где-то як моши 10 рӯз ваъда кардиса, ирӯз пагам я. Чӣ миллата, чӣ мега? Русский, короче, ами пасани ваъда кардиса да, мега, заказчик сума нагзарум да. Ман медонам, ки шумо бовар мекунед, ба ҳамин хотир як бор чӣ кор кардӣ дар ки қадар қарз шед? Ну, кладка кардем камтар, я 65 000 мондаги, ами ирӯз пага, ирӯз пага як мошида. Фаҳмидам, шед, мақсад 65 000-ро фаҳмидам. Кладка дар куҷо кор карди, дар куҷо Москва? Москва, короче, центри Москва дада, метро Кропотовский. Кропотовский, Кропотовский чихела, Кропотовский чихела? Ами линия яка, короче, полный адрес я ватсаптон парто мешавад. Иншааллоҳ, мебинем. Ана, бародари ҷон, нависта парто, ба чақчақ мекунем, барои чӣ ки Тамом, гап нест. Бениҳоят оли як 10 рӯз зайнитем, даже чанд кас пешакӣ, мақсад, гуфта мондага. Ака, спонсори бозӣ маълум шуд? Набоша, ака, вақтона нагирам. Аллоҳ нигаҳбонтон, иншааллоҳ, ки менависмуд хабо. Гап нешед, на, Аллоҳ нигаҳбонад. Майли, Аллоҳ. Давай, мон дига бародароам занг зананд, мушкилиҳошона фаҳманд мардуми хидмон, чӣ хел мушкили бисёра. Майли, Аллоҳ нигаҳбонад. Бародаро, ина мушкилиётона занг занед, то дига бародарорам гӯш кунанд, ки чӣ хел мушкилӣ дар ҳами Москва бениҳоят кидат бисёра. Ҳушёр шавен, ҳушёр. Ака, спонсори бозӣ маълум шуд? Кадом бозӣ, брат? Як саволои бемаъне, ба худо. Коля, шери нар, ба пеш, зинда бошед. Дар Москва бояд дар комментария ҳам одам менависа, ки ҳам бой дар Москва шава ё дар Питер. Мақсад, Питер дар ҷо тайёр, фаҳмиде, барои ҳам хай мебинем бо, иншаллоҳ. Салому алайкум, родной, сози, хуб, шукри Аллоҳ. Ва алайкум ассалом, мешава, ҳазор раҳмати калом. Людей, тех, которые непосредственно работают. Не в плане организации бизнеса. Подписаться фаромӯш накунед, қати лайк, бародаро, видеоро поделиться кунед, то дигар бародаронам бибинанд. Ака, номеро та ай куҷо ёбем? Номеро +7 929 614 0000, фақат вай Ватсап. Метавонед ҳози Ватсап кади занг занед, ҳози ответ метиҳем. Инам ҳозира, агар худаш занг занед. И еще раз, ну, просто повторюсь. И то, что вот Константин тогда сказал, что те страны, которые уже этот процесс проходили, они как раз отталкивались от этого. Фирӯзҷон, брат, ҳазор бор мегум ами гапи хита, ки мардам, эй мардам, ма айтани шумо зиқ мешавам, ки суми шумо мондай. Яъне чӣ хел 10 000, 20 000 боша, и ягон ҷои сухчам нест. Паноҳ ба Худо, мега Аллоҳ, ба хотири марги мурдои гузаштагӣ, аҳлу авлод ҳаврош мебахши, мера. Ане ки 100 000, 500 000, 200 000 бениҳоят безебайда. Ака, номеро так ҷой, номероро гуфтем. Салом, салом, бой бой меша, иншалло. Спонсори боя мегум. Спонсори боя гуфтан Муҳаммад ТВ. Русти гап, боли качи гап задагӣ нестам, ба Худо қасам, хоб бовар кунед, хона. Салом алайкум, сози хуби, ака Коляҷон. Гӯш кунед, ака, дигар бародарона чӣ мега. Лабай. Ва алайкум ассалом. Шукри Худо, бародарҷон. Овозота дар голоста мондагим дар прямой эфир, то есть дар Ютуб места. Дар эфир штаге мегум, голосат места дар эфир. Шумо эфирда вали, бародар. Не, гап зан, гап зан, бародар, гӯш кастам. Шумо чӣ хел, саломат, хубе, корпор, хонанама соз? Ягон савол дорӣ, братҷон, ё ки не? Не, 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 савол надорем. Алло нигаҳбонат, алоқа даем. Алло. Алайкум, ака. Ва алайкум ассалом. Сози, акаҷон, хуби, тинҷи? Шукронаи Алло, братҷон. Ака Коля, худати, акаҷон. Номероро якҷо гирифтӣ, бра? Номеротон ай сайтон, ака. Кай? Ай Ютуб шав, акаҷон. Ҳозир дар Ютуб нестӣ, бра? Медонам, ака, ҳозир биромадам, ака. Хай, медонӣ, бо чӣ мегӣ, ки худати, худат нестӣ? Дар эфир штагим, ма бачат. Фаҳмонаира, ака, ман шав гирифта будам, даромадам, дидам тон, ба ҳар ҳол бо савол додам, ака, хитон варшан, дига кас вардошт телефонтона гуфта. Шав намедонам, браҷон, шогирдаам бисёр вақт мебардора. Ана, мақсад бугу, браҷон. Чӣ савол? Мақсад, акаҷон, дар стройка кор кардем, ака, хеле шид, ака, 2 моҳ ойлик мона додаги нест, ранги худум, ака. Ана, ки саволи мара ҷавоб те, ки барои чӣ 2 моҳа? Як моҳи пеш чӣ да нагирифтем? Як моҳ кор кардем. Як моҳ кор кардем, бачаҳо вақте бригадир мо гуфт, ждать кунем, метанмон, ждать кардем, қаб кардем. Тамом бригадира қаб. Ана, бригадирам худшам хел қатиш гап зесем, меган надодесан, охир наби тай 2 миллиона, яка чана. Мои подписчики тебе все, таджики, привет передают и обязательно сказали подписывать, и несколько вопросов. Покажи, покажи людям. Всем привет, ребят, передаю всем пламенный привет. Подпишитесь обязательно на канале Михмих, и любой вопрос ответит. Один вопрос первый. С таджикским правом не получается, да, в Яндекс работать, правильно? Не получится. Когда-нибудь это можно будет или это все уже никогда в жизни уже не получится? Работать? Только нужно получать российское удостоверение. То есть права. И надо, да, чтобы было 3 года стажа. Будет 3 года стажа, вообще без проблем. То есть сейчас чувак пошел, забрал этот, права. Откуда у него стаж будет? Он же новый получает. Ну, только через 3 года, да. Ну, такой закон. Он, ну, по закону это. Плохо это. Это очень плохо. В 19-м году его приняли, этот закон, да. В 12-м году, да? Привет, Михмих, привет, Мих. Все салам, Михмих. Все салам кидает тебе, брат. А, вот. Что хочу сказать. У тебя очень много, оказывается, таджиков, которые тебя знают. Да? Да, в твоем канале. Они сказали, мы его знаем, мы его подписаны на него. Братҷони аду бародаро савол метиҳанд, иншаалло худ ина WhatsApp ма дори, алоқа даем, майлаш. Хатогии хита бин ки дуюм моҳ беоилӣ кор кардӣ. Ман бригадир, ман гапи падар ма намегирам, яхе вақт дар кор шава. Бригадир кия ки бо гапи бригадира ту мегирӣ? Ту иҷа коркунӣ ҳамин нав омадагӣ 10 рӯз кор кардӣ, дар любой ҷо пулта надодам, зан рав дигар ҷо, фаҳмидӣ? Давай, алло нигаҳбонат, алоқа даем, номерора дори, брат. Дигар бародаро мақсад савол доранд, дар ин мардак савол тиҳанд. Давай, брат. Я все его ролик смотрю с Иркутска. Вот, плюс 2,5. Я все его ролик смотрю из Иркутска. Все, привет передаю тебе тоже. Он хороший мужик. Конечно, был бы плохой мужик, сейчас бы мы не сидели. Канал Мих-Мих, это просто красавчик. Он хороший мужик. Привет, срочно что-то? Права Руси дорум гав гирифту чихе бад кунем намешавад такси кор кардам. Ҳозир ҳами саволта метем. Ирам бечораро ҳамиқа бисёр занг мезанам ба номи худо. Бачаҳои худмо бисёр занг мезанам. Смотреть надо, да, почитать. Чанд қашид гирифтагита Кароматулло? Окей. Стаж задагиан охи ё ки не? Ҳам права нав мегири стаж. Ман рости гап праваи российский надорам. Михаил, такой вопрос. Есть у человека это права российские недавно получил, он не может работать? Не сможет. А если... Стажа, если нет стажа, 3 года в правах, это считается нарушением. А они стаж не делают, машину, когда... забирают. Ни хрена себе, вот, даже так? И Алло. 100 тысяч штрафа. 100 тысяч штрафа? Да. Вал. Ох, не мега. А вот когда поменяешь права... Там же у чувака есть этот стаж, правильно? Они из-за Женевской конвенции, ага. Женевская конвенция в 2019 году вышла, вот, и она не дает возможность переносить стаж. Не это дает. Незаконно, да. Ака, нам незаконно, мардак ҳар рӯз дар кай получат кадага? Хай синфи ҳаштӣ да, конечно, бод синфи ҳаштӣ ӯ чанд сол пеш буд. Қонун ҳар рӯз нав шудааст, бародарҷон. Ҳоли алоқа даем, ака, гап дорум. Оли только для Яндекс или для любой компании. Любая компания, да, или только Яндекс так делает? Везде, ты не сможешь это сделать. Ну, как бы, есть другие, как бы, компании, можно там, да, но... Ситимобил можно, да, да? Да, там могут быть проблемы. Туда позвони, туда. Намешава кор када. Не, Яндекс да намешава, братҷон. 100 000 штраф дорам, мегам, қапам. Кадом чӣ савол оид ба таксӣ дорад, марҳамат. Намешава кор кардам. Бародар, ҳаракат карда савдо гузаред, чӣ дар кор Яндекс? Правильно. Ин мега 2019 приказ баромад, ҳамин ҳозир ҳама ба праваи тоҷикӣ кор мекунанд. Инҷа гапай, акай Коля, инҷа чӣ гапай? Инҷа кадоми савол ба оид Яндекс, Пандекс дорен, марҳамат барои таксӣ. Ин ҳамин бародар ҷавоб мегатона. Праваи Тоҷикистон мешавад таксӣ задан? Не, брат, ба праваи тоҷикӣ намешавад Яндекс да кор кардан. Вот он отправили мне сейчас, говорит, этот, якобы стаж сделали ему. Угу. Ну, отлично. Опускаем тогда контакты, даст, кто ему сделал стаж. Может, или это вообще левый какой-то, да? Почему? Ну, если он в базе бьется. Ну, я не знаю, он же должен биться в базе. Мега база да аста, мега контактҳоя тия, мега касе ҳамин кора мекунад, мега бисёр ҷода намекунад, мега мақсад. Лайка дастгирӣ кунед, то дигар бародароям будуроя мақсад упускат накунанд ҳамин шанса. Ягон савол саволои худшон тия, акай қатоҷик узбак ба чӣ кор кардистиям мега. Шеринар боши, Аллоҳ нигаҳбонат бошад. Шеринари тоҷик ба пеш, зинда боши, бра. Салом алайкум, ака, ма 4 моҳ пеш права замина кардам, стаж гузаштагия кор кардистам. Бисёр ҷода намекунам, мега, бисёр ҷода намекунам. Не ки хай бо худованд ака мақсад мушкилии шумо осон шавад, бачаҳо. Ҳар коре ки мекунем ба хотири мушкилии шумо осон бошад. 15 сол такси кор кардагием, 3 сол савдо. Алло. Ты в YouTube посмотри сначала, так названиваешь. Хорошо, давай. Да. 14 тысяч? Хорошо, подожди, я тебя наберу. Давай. Жди, говорю. Наберу потом, как освобожу. Акаҷон, ҳамун контакти права стаж кати кардаги чӣ хел дастрас кунем? Ташаккур. Лайка зане, брат. Лайка зер кунед, то дигар бародаро бибинад. Подписатьсяро фаромӯш накунед. Паго як навор мекунам дар бораи праваи российский даромада обуна шавед. Ина пага ин мардак навор мекунад. Акай Коля, ту бин мардум мешавад. Акай Коля, ту борин мардум мул шавад. Иншааллоҳ ҳама марда, иншааллоҳ. Инами канали ман 96% мардака, иншааллоҳ. Акай Коля, Яндекс доставка мешавад права? А на таджикские права только доставка можно на Яндекс или нет? Думаю, да. Можно, да? Там на доставке нет проблем. На доставке можно. Да. Гаймира, экзамен, теория, практика, права. У тебя случайно знакомый нету, где делают права? Вот реально оригинал, не так, какой-то левый, вот официально. Нет. Нету, да? Фамилия бародарҷону. Я тебе кое-что скажу, ты сейчас в шоке будешь. Где-то 100 человек названивает, вот кидало. Каким образом? Типа, короче, чувак говорит, я сделаю права, короче, хлоп ему доверяет, 100 не дает, или 50, или 70. И все, пропал человеку. Вот ты вот не можешь столько вот в это дела, ты не можешь. И я не могу каждый день, вот хоть кого не встречу, я спрашиваю, права делаете или нет. Все говорят нет, а вот люди кидают, кидают, без конца так кидают. Диде бародаро чӣ мегӯянд, мардак чанд қаша чандин шиносо дора, русия ҳаминҷа москвича, мега ки наметонам када. Шумо я хеле дар любой бародари тоҷики худмон я узбек я лақа ё қирғизда бовар мекунем. Давай Тоҷикистон да инҷа чӣ кор меёрам? Просто хел дай када мегардим мошинта. Шерои нар. Дигар ягон савол набоша, эфира закончить кунем. Мақсад ужин кунем, обед накардагем, завтрак кати ужин кунем, баъд бихезем. Ин бародари мо слишком простое права умели. Гаи имтиҳон месупорид, рождение и все права мегиред. Алло. Салом алейкум, сози ака. Ва алейкум ассалом. Боши ака, гап неста. Шумоам боше, лайкото намоне, лайка фаромӯш накунед. Кадоми чӣ саволо дорам, мақсад саволотона чӣ кунед, саволотона нависен. Ака, ҳаминҷа дай бародар ответ метиҳад да саволатон. Ака, давай гирифтан дар кора ёрӣ деҳ. Фақат единый роҳ мехонӣ, тамом. Дига ягон роҳи дига ман ёрӣ карда наметавонам. Имина масъалаи правада. Ё ки бародари мая меёвен, ҳозир ман нишонтон метем баро. Хай, биё нишонтон натем, хафа нашавем. Ака, сози тенҷи, шукри Аллоҳ. Зинда бошед, боқӣ сарбаланд, хонаобод, Аллоҳ нигаҳбони ҳаматон. Лайк, поделиться, подписаться фаромӯш накунед, дастгирӣ кунед, морам сад шавад, любой одам кати мебурем, иншаллоҳ. Кадом рӯз мешавад моменте ки ман ҳамин права кунам, меёвам. Фақат шумо дастгирӣ кунед. Зинда ва саломат.